имрӯз ҳамон рӯзе буд ки аслан мебоист хоҳиши чанд мухлисамонро ки сахт мехоҳанд дар бораи бобои ғулом як ролӣ кунем иҷро мекардем. Зеро имрӯз рӯзи ғалабаи халқи шӯравӣ бар фашизм асту бобои ғулом ва миллионҳо бобоҳои дигари мову шумо дар он ғалаба саҳми худро гузоштанд ва бораи имрӯзи фирӯзии мо ҷони худро нисор карданд. Эд муборак қаҳрамонони ватан. Салом мухлисони Барселона. Акнун дар бораи бозӣ. Ин бозии ҳаёту мамоти Барселона буд. Чунончи мегӯянд ё ҳозир ё ҳеҷ вақт. Зеро инҷо бо эҳтимоли зиёд тақдири чемпионӣ дар Ла Лига ҳал мешуд. Имшаб дар Камну Барса яке аз бозиҳои асосии худро дар ин мавсим доир кард. Ин бозӣ бар муқобили лидери чемпионат Атлетико Мадрид буд. Бояд гуфт ки то ин бозӣ Диего Симеоне дар Камну ҳеҷ вақт дар инҷо бар Барселона ғолиб наомада буд. Бозии даври аввал бошад дар варзишгоҳи Ванда Метрополитано бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи Атлетико анҷом ёфта буд. Пеш аз он ки дар бораи бозӣ бигӯем, мебояд натиҷаи эҳтимолии онро бозгӯ кунем. Яъне агар Барселона ғолиб бояд, пас то натиҷаи бозии Реал Севиля ба ҷои аввал мебаромад. Дар сурати бурди Атлетико дастаи Мадриди як қадами густурда дар роҳи чемпионӣ мемонд. Мусови бошад ба фоидаи Реал буд. Албатта агар Реал бар Севиля ғолиб бояд. Акнун дидед ки аз як бозӣ чӣ қадар чизҳо вобастагӣ дошт. Луис Суарес баъди аз Барселона рафтанаш барои аввалин маротиб ба Камну омад ва ӯро роҳбарияти ҳозираи Барса ба таври зарурӣ пешвоз гирифта ғубори дар дил доштаашро бароварданд. Ҳарчанд ки Луис аз роҳбарияти пешини Барса ба гуфте хафа буд, на аз Лапорта, аммо ҷузъиёти асосии ин бозӣ баргашти Суарес набуд, балки он буд ки сармураббии Барселона Роналд Куман наметавонист ки мустақиман дастаро роҳбарӣ кунад. Дар ин бозӣ ҷойгузини ӯ Алфред Схройдер роҳбарӣ мекард. Ҳозир дар ин бора муфассалтар гап мезанем. Агар позаи ёнбошро гирифта бошед, пас сар мекунем. Дӯстон, бозиҳои имрӯза хело зиёданд ҳам дар Англия, ҳам дар Испания ва ҳам дар Италия. Моро бозам шавқовартар гузаштани ин бозиҳо дӯстони мо аз Адин XBet ба ин рақобатҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Ан онҳоро ки онро регистратсия накарданд, бо промокоди BarSaTG дар аввалин пардохт то ҳаҷми $100 бонус интизор аст. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Имкониятро аз даст надиҳед. Ҳарчанд Куман бо иллати муҷозот шуданаш барои ду бозӣ дастаро аз нишастгоҳи варзишгоҳ роҳбарӣ мекард, аммо ҳуқуқи тартиб додани ҳайати дастаро аз ӯ касе нагирифта буд ва мутахассиси голландӣ бар муқобили Атлетико чунин ҳайатро гузошт. Марк Андре Тер Штеген дар дарвоза сегонаи хатти дифоъро Пике, Мингеса ва Лангле ташкил карданд. Алба ва Дес аз канорҳо, Бускетс, Педри ва Де Йонг дар минтақаи такягӯӣ ва Гризман бо Месси дар хатти ҳамла. Ҳарду дастаҳо қимати натиҷаи ин бозиро хуб медонистанд ва барои ҳамин бо оҳистагӣ оғоз намуданд. Барселона ба ҳайси соҳиби майдон бартарӣ дошт, аммо ҳуҷумҳои Атлетико хавфноктар буданд. Дар чанд ҳолат Анхел Корея ва Луис Суарес имкони хуби голзанӣ доштанд, аммо имшаб шаби бенефиси Тер Штеген буд ки таоман зидди ворид шудани туп ба дарвоза буд. Баъди чанд ҳуҷуми барқуввари Атлетико ахиран Месси ҳам як гузарише кард ки баҳои ин чанд ҳуҷуми Атлетико буд. Дар дақиқаи 30 бошад Барселонаро лозим омад Бускетсро ба Мориба иваз кунад, зеро ҷароҳат бардошт. То поёни қисмати якум дигар чизе тағйир наёфту ба ҳамин тартиб дастаҳо ба истироҳат рафтанд. Дар қисмати дуюми бозӣ Араухо ба ҷои Мингеса вориди майдон шуд, зеро бозингари испанӣ гоҳ-гоҳ гузашти бозингарони Атлетикоро аз канор иҷозат медод. Барселона қисмати дуюмро фаъолтар оғоз кард, аммо на зиёда аз ин. Ян Облак ва Андре Тер Штеген аслан бекор буданд, ҳарчанд ки дар яке аз ҳолатҳо Облакро зарур омад тубро аз дарвозаи хуб бигирад, аммо довар голи задаи Араухоро ба инобат нагирифт, зеро он ҳолати нобозӣ буд. Дар поёни дидор Усман Дембеле ба бозӣ даромад ва як ҳолати 100%-ии голзаниро аз даст дод. Рости баъди ан ҳамин ҳолатро назадани ӯ ман фаҳмидам ки чаро Куман ӯро дар захира мешинонад. Месси ҳам аз ҷарима як зарбаи хуб зад, аммо имшаб шаби гол набудааст. ин бозӣ ба таби дили Реал мусовӣ анҷом шуд. Мусовие ки шояд барои Барселона бадтар аз бо хоҳад шуд. Зеро акнун дигар аз Барселона анқариб чизе вобаста нест. Дигар бояд худоро зора кард ки Реалу Атлетико куҷои пешпо хӯранд ва албатта худи Барселона ҳам бояд дар бозиҳои боқимонда ғолиб ояд. Тоҷико мегӯянд ку худкардаро даво нест вовайлои пинҳонӣ. Аслан барои ба чунин ҳол гирифтор шудани Барса худи Барса гунаҳгор аст. Корро мебояд бо Гранада ҳафтаи пеш дар ин ҷо ҳал мекард ва имрӯз ин мусовӣ ба бох мубаддал намегашт. Дар пеш Барселонаро бозӣ бо Леванте, Селта ва Эйбар интизор аст ва бозам кам чизҳое ҳастанд ки дигар аз Барселона вобастагӣ доранд. Зеро он чизе ки Куман бо шогирдонаш метавонист аллакай уже карданд. Шояд дар футбол аз ҳама чизи бадтарин ҳамин бошад ки тақдират аз каси дигар вобастагӣ дошта бошад, аммо дигар илоҷ нест. Дар ин бозӣ аслан ҳолатҳои голзанӣ буданд, фақат онҳоро амалӣ кардан лозим буду бас. Барои ғолибият дар ин бозӣ бошад дастаи каталонӣ сахт омодагӣ
гардид. Ҳатто то ҳадде ки Лионел Месси дар хонаи худ барои ҳайати даста як ташкилиам карда буд. Акнун ин ташкилӣ ягон фоида накарду Мессиро барои вайрон кардани қоидаҳои давраи пандемия метавонанд муҷозот кунанд. Худо ки ната на ба ташкилӣ метаву на ба хайру худоӣ. Чун дар бораи Месси гуфтем, мебояд ин нуқтаро низ зикр кунем ки барои аввалин маротиб дар 15 соли охир дар як мавсим Месси ба дарвозаи дастаҳои мадридӣ гол намезанад. Акнун Барселона бо 75 гол дар зинаи дуюм қарор гирифт. Аммо такрор мекунем ки Реал бозии худро доир накардааст. Ана он чизе ки мехостем оиди ин бозӣ ба шумо мухлисони азизи Барса расонем. Ба ҳар ҳол маъюс набошеду ба натиҷаи барои мову шумо хуби бозиҳои дигар умед бандед. Яке диде ки имшаб Севилья пуху прахи Реалро мебарораду дар бозиҳои минбаъда ҳам Реалу ҳам Атлетико ноком мешаванд ва Барселона чемпион мешавад. Ин албатта гуфти Игнат Петрович из области фантастики. Аммо бозам гуфти ӯ чем чорт не шутид. Бо умеди чемпионии Барса дар ҳамин ҷо бо шумо хайр мегӯем. Дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали моро тамошо кунед. Мо бошем дар шодиву ғами Барса ҳамроҳи даста ҳастем. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.